ин зан бо гузашти 5 моҳ аз марги духтараш Назира Қодирова наметавонад ба пурсишҳои худ посух ёбад. ҷасади Назираро рӯзи 13 ноябри соли 2025 дар ҳезумхонаи манзили шавҳар овехта пайдо намуданд. من اطلاع دارم که همین سببش یافته‌اند. برای که خودش کشته باشد از سبب کشته است. هم خانواده آخه ظلم کردگیستن مجبور کردگیستن یمان کار شدگیست یا که همین کشته پر خودشان سببش من یافته‌اند که دل من خنک. додситони шаҳри Турсунзода марги Назираи 41-соларо худкушӣ арзёбӣ намуда гуфтааст, ки дахолат ё фишори каси дигар дар ин воқеа собит нашудааст. вале наздиконаш мегӯянд, қаблан Назира дар пайи латукуби шавҳар як бор қасди худкушӣ кардааст ва ҳоло баъди маргаш шавҳар ва хусураш ба мақомот баёнот доданд, ки ӯ бемории равонӣ дошт. من یگانگه باوری ندارم که خودش کشتگی باشد یا که کسل روحی داشته باشه و کسل روحی یگانگه نداشت. یگانگه کسلش خورفتگی هم نبود، تو تصمیم کردگی نبود، اما که تهمت کردند ولی مرگش که نه کسل روحی بود، خودش کرده بود. хабарнигорони радиои озодӣ ба манзили хонаводаи шавҳари зан низ рафтанд, вале касе ҳозир нашуд дар ин бора суҳбат кунад. шавҳари Назира танҳо гуфт, ки бо ҳамсараш ҳамдигарфаҳмӣ дошта нисбаташ зулму бадрафторӣ накардааст. вай ба бемории рӯҳиву равонӣ гирифтор шудани ҳамсарашро тасдиқ накард, ҳамзамон нахост бештар суҳбат кунад. Саида Бобоева, апаи марҳум Назира Қодирова, ки ба парвандаи марги хоҳараш шинос шудааст, мегӯяд ҳолатҳои зиддунақиз ва норӯшаниҳо зиёд аст, ки бояд одилона баррасӣ шаванд. вай афзуд, баёноти шавҳари хоҳарашро дар парванда хондааст, ки сухан дар бораи бемории хоҳараш меравад. телефон карда пурсидам, ки язна ҳами хеле гапу кор ҳамин зани шумо ҳами хеле ҳолат дошт? мегӯяд не, хеле ҳолат надошт. ин гапҳо ҳамеш дурӯғ. инам ҳам намедонам, ки ва ё пеши худошон навистаги ё ки язнамон гапи дурӯғ мегӯяд. ман ҳайронам, мехоҳам ки анами дурӯғошон ҳамаш рӯи ӯ бароварда шавад. мақсад ки ҳамаами мо ҳами фақат мақомото фақат ҳар як аризам ба талаб мекунам, ки бигзор худаш кушта бошад, сабаби маргашад, аммо фақат шумо ёфтатие ки ба кадом сабаб ҳамин хоҳари ман ба худкушӣ даст зад. агар ки ҳамин зулму ситам набошад, сахтгирӣ набошад дар оила, ҳама вақт якдигарфаҳмӣ бошад, ягон кас ба ин роҳ худша оварда намерасонад. дар маркази бемориҳои асабу равонӣ дар Турсунзода гуфтанд, Назира Қодирова ҳамчун бемор дар ин ниҳод сабт нашудааст. дар додситони шаҳри Турсунзода аз шаҳри мавзӯъ худдорӣ намуда хостанд суолҳо аз додситони кул пурсида шавад. хонаводаи Назира барои муҷозоти омилони марги ӯ ё ошкор кардани сабабҳои худкушӣ ба додситони кул дастгоҳи раисҷумҳур муроҷиат карданд, вале бенатиҷа мондааст. бо ин вуҷуд ҳоло вакили мудофиъ гирифта мехоҳанд баҳсро идома диҳанд. аз Назира Қодирова 3 фарзанд монд. 2 духтараш оиладор буда, писараш дар синфи 10 мехонад. ба иттилои расмӣ, соли гузашта дар Тоҷикистон 261 ҳолати худкушӣ ва суиқасд ба он миёни занону духтарони ноболиғ сабт шудааст, ки дар муқоиса ба як соли пеш 15 ҳолат бештар будааст.